Салом алейкум ба ҳама мардуми тоҷик. Ин ҳоли чойхӯрӣ ранг надорад. Акн намедонам ай дарду алама чӣ бугум, иминои барои блогеро, барои ки алами дилмона чӣ бигем, иша намедонем. Не ки ҳамира гуфтанем барои ҳамаи блогеро, ҳама иқа пиздаболен, иқа балаболен, то ҳами динарӯза, то ҳами динарӯза ира ки ҳами дард, ҳами дард ранҷ набуд аз сари мардум, ҳами касал пасал набуд, ҳамаи ту падхармӣ дар муҳоҷир мекардем. Як касал мешид, бародаро дастгирӣ кунед, се-чор картара мерӯро мепартоед. Бародарои ғариб муҳоҷиро дастгирӣ кунед, ҳами одама ита кунем. Бародаро ҳамия ита кунем. Рӯтуна ҳамат сиё мекунед. Ҳамат рӯтуна сиё мекунед. Айшоти ғарибо вот такой зиндагитона пеш бурдестен, соҳибои мошин шидестен ҳамат. Зиндагитон вот как ҳаролай. Муҳоҷироро фақат ҳами мор мешен, медурен, ассалому алейкум муҳоҷиро дастгирӣ кунед, дастгирӣ кунед. Ҳоли муҳоҷироро дар ҷа шумо нуме дилтон намесӯзад ба ҳам муҳоҷиро, изо намекашед, шумо мардак нестен худтон. Ранги ҳам муҳоҷиро воре биёед меҳнат кунед, шумо мардак нестен, дигар рӯтона сиё менен, дар устал мешунед, бақбақи зиётӣ менен, пула ҷамъ менен. Пиздид менен ҳамат билад. Рӯтун сиё ай ҳамат. Барои пули муҳоҷир хесиам пул ай муҳоҷир ҷамъшидагӣ рафтагия дар Тоҷикистон ай муҳоҷир ҷамъ, агар ӯ пула шумо аксари худтон бите, шумо ӯ дар куни одам мегӯед. Пул ай мардуми муҳоҷир ҷамъ шудагӣ худтон ба худтон рост намегирен, хеса ҳамдигари таку фалон кардесед ҳамонҷо. Е ӯ пула киҷо кард, ӯ чека ита кард, ӯ чека ута кард. Муҳоҷир дар рӯи Аллоҳ хайр кардагиай, фикрша намекунад. Не ки шумо барои пули муҳоҷир дидӣ худ ба худ худтона хӯрдестен. Изо накашен. Ай бизора надонед. Ҳамат порахӯрем билад. Ҳамаи шумо ку, ҳамат ай ҳисоби пули ҳами муҳоҷир шумо дар фоида набошад, шумо худтона медурунем барои пули муҳоҷир. Калотун ғавз кардаги се килои гӯш мекунад калотун билад. Ҳоли муҳоҷиро дар ҷай нихелад. Ай ҳоли ё хӯрдесен насиб накунад ягон тута. Имрӯз эй рӯтуна сиё менед дар ҳамин видео мо барои муҳоҷиро ета менем. Ягон чӣ намекунем. Ҳама черезем. Ду одами шиноста мешиноси дар фалон территорияи Россия, о ҳамун дар гире мебара, о я одам мера мета ки сери пурай. Гишноҳо дар берно гаштестанд, ҷои хов надоранд. На корай, на ягон чи муҳоҷир, ай кор берунш кардаган, ай хобгоҳ берунш кардан, пул надорад, шумо чун чӣ гуфтестен блядь блогеро. О бирен ӯ мардака ҷои хов шуден. Бигирен 10-15 кас дар берун хоб, бигирен ҷои хов шуден агане. Ай пули ғариб, ай пули мардуми муҳоҷир хӯрдестен. Охи блядь. Вой бля. Намедонам барои шумо блогеро, барои шумо мошеннико бля, кепкотун кайдаги ришотун меган, валло рӯтуна сиё мекунем, валло мегем ку хӯрдагитун ҳарумай. Тамоми блогерит кадомет боше набоше, барои ҳамат мегум. Чува мардумуш нимуш дар беруни мардуми муҳоҷир ғам яча намехӯри бля. Бечораи муҳоҷир тамошо, ҳа ай ҳисоби муҳоҷир ту як гап меша, карта чӣ реклама мекунӣ, охи батра агар як тинда нам наку, ту бикшанди кора намекунӣ. Хесе барои уну занака 1 миллион ҷамъ кардиян, хесе ҳамдигари қати ҳамдигар одамкушӣ кардестен, рӯтуна сиё кардестен, чӣ кор дорӣ? Кия кадмит барои пули ҳамун ҷамъ кардагӣ, уна барон ҷамъ кардай, хай маладес кардай, бурдай додай. Ту чӣ, ту ки бо ай ки ҷо пайдо шудай мехезӣ, ӯ мардака ту допрос менӣ, гуфтиам гапҳои брачкаи рали ки ту чӣ бля ягон прокурорӣ мехезӣ, ура ту итари утари кати ӯ разбор кардеси ки ту давай чек ба ура буро итари бу. Ту чӣ дабица кардеси барои? Ина муҳоҷир, ту да ӯ қати ӯ разбор қати ини муҳоҷиро шумо гап занӣ ки инеҷа муҳоҷиро мондагиян, қати иниё гап занӣ шумо. Чӣ ҳол дорам? Ҳамат пиздид мекунӣ, ҳамат ку ай хотир инами пули ҳам муҳоҷир гаштесен, зиндагитона пеш бурдесен, дигар маст шудагиен, дигар пула дидагиен, ридагиен. Як хел гарени бо гап мезане ку ма кароли ютубум, ягон чӣ нестен. Кароли ютуб шуда нашида ай ҳисоби они сағраи камбағало шудагӣ, ай ҳисоби они муҳоҷиро шудагӣ. Нуни даҳантун ай ҳисоби ана муҳоҷиро ай. Касе бошӣ набошӣ. Обращение барои тамоми блогерӣ, барои тамоми офизе ки ҳами нанам хе ситуация ки мо дар ғардагим, маҷбур шудагим ҳамин гапа гуфтагим, барое ки мембирам ирӯз пига. Ирӯз намбирам, пига мембирам. Ку биё ай ҳолом ба хабар бош. Бачаҳои муҳоҷир ҳаматунда муроҷиат мекунам, касе бошӣ набошӣ муроҷиат мекунам. Ҳамин видеои ман мекунам, ҳаматун дастгирӣ кунед. Тамоми ҳамин бояд ҳамин видеои ман дар ҳамун тамоми блогерҳо бояд бираса бинанд. Муҳоҷир кадмет бошӣ мардакӣ. Кадметун бошӣ ай ҳисоби мо ва ту мардум зиндагӣ доранд. Иншаллоҳ ки мо хайромун ништиягай. Ай ҳисоби мо зиндагӣ доранд, карта парта ита ута ку иншаллоҳ ай ҳисоби мо зиндагӣ доранд. Не ки мо дар иҷа ё зиндаем ё мурдаем, ия Худованд худаш медонад. Не ки ҳамин видеои ма кӯшиш кунед ки ба тамоми ҳамин инсонҳоро бирасонед. Гуфти ҳамво ки биҷиқен ҳамво бинанд, ҳамин гапа барои ҳамво гуфтагием. Ассалому алайкум барои ҳама. Муҳоҷиро ҳаёту набурорен. Ҳамин даф ҳамво барои муҳоҷиро, э муҳоҷиро дастгирӣ кунед, муҳоҷиро идора кунед ку шумо муҳоҷир уда дастгирӣ накунед, ҳамин ҷа дастгирӣ кунед. Ҳамин ҷа мардум хорузоранд. Дастгирӣ накун. На бинависед, ди наху тамом всё, дастгирӣ пасгирӣ нест, ай ҳисоби мо хурдестем. Нест дастгирӣ. Пул надорем, бекорем. Мурдестем. Ҳар рӯз ям мурдаи шидестаина, дутаи сетаи шидестаи. Киҷо бирем? Модарому фарзандому даҷа фирдагӣ. Ҳама маҳкам. Ғами моро кӣ мехӯрад? Фақат ҳамун гапотун дар ютуба. Э муҳоҷироро и такни ягон кор накардестен. Фақат чеҳра шидеста. О рӯй кардестен, кадомеро мешиносед, через ҳамун ӯ барои одами худшон мета, одами бечораҳол мондагӣ ай. Дин ҳар рӯз рафту 15 кас дар берун ай, нуни хӯрда надорад. Ку бихе унуро дастгирӣ кӯ. Илтимос ҳамин видеои маро бирасонед ба ҳаму. Ба ҳамун калағавсое ки ай ҳисоби ҳамин ай ҳисоби ана муҳоҷиро мехоҳанд, иминои ҳамун калағавсое ки мехӯранд ай ҳисоби ҳамин анамо да бирасонед. Нафрат барои ҳамин блогерое ки ҳамин ай ҳисоби ғарибо хӯрдага, нафрат ба ҳамво дорам. Ай ҳеҷ карам гап назанам, не ки гап мезанам. Ҳамин рӯз ҳастам, пага нестам, ҳамин рӯз гап мезанам ки ҳама дар ҳисоби ҳамин мардуми муҳоҷир хӯрдесе. Нафрат ба ҳама дорам. Кадимет гап дорӣ, дар ки ҷое боша, дар ки ҷое набоша, инам хе мерам бо прямой трансляция қатӣ лоб на лоб гап мезанам. Касе боши набоши, ҳамин блогери чизе ҳаст нест, ай ҳисоб фақат ҳамин ғариба хӯрдагӣ гап мезанам дар борад. 8 сол мешава ан ҳамин хӯрдесен ай ҳисоби ғарибо дар канало. Муҳоҷиро ҳаматонро Парвардигор тавфиқи имон бута, Парвардигор ҳаматонро нигаҳбон боша. Худтонро эҳтиёт кунед. Иншааллоҳ ин рӯзо мегзара. Иншааллоҳ ин вазъиятҳо иншааллоҳ ай Худованд умед дорум мегзара. Не ки дидаву рӯи ҳамин одамое ки ҳамин инсоное ки иминое ҳамин фиреб кардагӣ моро ҳамин вақт ҳамин хел кардагиан ку Худованд ҷазои ӯро бита. Мегӯянд ку дар дунё луқмаи ҳалоле ки як тика як аз ҳаром хӯрдӣ, фарто рӯзи қиёмат дар пеши Аллоҳ ҷавоб мегӯй. Не ки ку ман ҳамин зинда ва ҳаё бошум, ки мурдумам, не ки ман меқапум. Дар уҷарам боша, дар ҷойрам боша, меқапум, мегӯм инам хеле. Як бор салом алейкум ба ҳама.